ҳамҷорон азиз, салом алейкум. 26 июли соли 2024 мебошад ва ман аз роҳ гузашта як ҳолатро дида ҳатман хостам ба шумо нишон диҳам. Роҳ ин роҳи тарафи Эсанбой аст. Аз Душанбе тарафи Эсанбой рафтан, дар роҳ аз Душанбе омадан, аз тарафи Эсанбой баргашта омадан ва як ҷои дағал дидем ки умуман об нест. Ман ҳамча ягон майда об нест, ягон ҷоба об нест, лекин ҳаминҷа як хона, мана ҳамин соҳибхонаҳо ки худашон об надоранд, дар ҳаминҷа як сатилро бо об кашол кардан ки раҳгузарҳо, ташнамондагиҳо об хӯранд. ҳозир мебинед, ана бинед, ана бинед, ана кадоми ташна бошад об хӯрад. ва аҷоибиаш дар чи аст? Аҷоибиаш дар он ки ҳамин хона об надорад, худаш об надорад, худаш надорад об, ягон чоҳ ҳам надорад. Ин обро мехараду, ин соҳибхона обро мехараду барои хонаи худаш. Аз лаби оби харидагиаш як сатилро ҳаминҷа овезон карда мондааст, лекин сатилро сахт печондааст. Ман гуфтам охир сатилро чи ба сахт печондед? Дехтам. Ман гуфтам сатилро чи ба охир сахт печондед? Хандид, гуфт ки ноинсофҳо якчанд сатилро дуздида бурданд. Ана. Ин хелашан будааст ки бо одам аз рӯи инсоф, аз рӯи одамгарӣ гуфта, савоб гуфта, сатили обро мондааст ки раҳгузарҳои беоб ташна об хӯранд, лекин бо раҳгузарҳои ташна бо ин сатилро медуздианд. Ин хелашан будааст. ана ҳамҷорони азиз, ани хел расми хуби мо тоҷикон гум макон ман ҳамкарин дар роҳ сатил овезон марҳамат кадоми хоҳад об мехӯрад. бинед ки аз беобӣ дарахтҳо хушк шуданд. Дидед, ин дарахтҳо аз беобӣ хушк шуданд, лекин соҳиби хона ҳаминҷа об мондааст. хонаашро бинед, як хонаи камбахалона об надорад, якта дарахт дорад, дута дарахт, тамом, дигар ҳичи нест. анам хел ин одам кори нек карда истодааст. ҳамҷорони азиз, ҳамин кори ҳамин мардак маъқул шудагӣ бошад, як лайк монед канӣ, як подписатсия кунед агар маъқул шудагӣ бошад дар ҳамин гурӯҳ. беподписка тамошо накунед. Дар паноҳи худо бошад. Худо нигаҳбони шумо бошад.